кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат ба шумор рафта, аз рушди он таъмини амнияти озуқавории мамлакат, фаъолияти корхонаҳои саноатӣ ва истеҳсолу содироти маҳсулот вобастагии зич дорад. ин нуктаро хоҷагидорони шаҳри Левакан амиқ дарк намуда, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти умумии кишоварзиро дар 6 моҳи соли равон ба 47,5 миллион сомонӣ расониданд. имрӯз аз хоҷагидорони шаҳри Левакан аз ҳар як замин самаранок истифода мебаранд. Ягон ваҷаб замин холӣ мондагӣ нест. Ба пуррагӣ кишт гузарондагӣ мана кишти такрориам тибқи дурнамод 800 гектарро дар бар мегирад. Ба пуррагӣ 90% кишти дега фақат кишти картошка монда. Камтар мо ҳозир вақт дорем ки ба наздикӣ заминҳо аллакай тайёр омода ҳастанд. Ба кишти картошка 25 август мо оғоз мекунем. хоҷагидорон дар майдони 2525 гектар зироатҳои тирамоҳӣ ва баҳорӣ аз ҷумла ғалладонагиҳо, ҷуворимаккаи дон, сабзавот, полезиҳо, офтобпараст ва хӯроки чорво кишт намуданд ва 2649,5 тонна ғалладонагиҳо ба даст оварданд. хоҷагидорон дар нимсолаи аввали соли равон 150 тонна маҳсулоти кишоварзиро ба хориҷа содирот намуданд. мана дар майдони 90 гектар дар шаҳри Левакан воқеъ ҳаст. мана чӣ хеле бинед ҳосил хеле хуб аст. мана нақшаи содирот дар шаҳр 550 тонна аст. мо то имрӯз 155 тонна олу ба Федератсияи Россия ва давлати Қазоқистон содирот намудем. фаъолияти кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Зарзамин дар шаҳри Левакан назаррас буда, соли ҷорӣ деҳқонон дар майдони 230 гектар кишти пунбаи нави австриягӣ кишт намуданд. хоҷагии мазкур 248 гектарро дар бар мегирад. аз ин 230 гектараш кишти пахта гузаронда шудааст. чӣ хеле ки шоҳидон ҳастем, афзоиши пахта дар хоҷагии мазкур дуруст ба роҳ монда шудааст. ҳамкории доимии кооперативи тиҷоратии тухмипарварии мазкур бо олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ натиҷаҳои судманд ба бор овард. ниҳолони ғарқи ҳосил аз заҳмати деҳқонони кооператив шаҳодат медиҳад. деҳқонони кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Зарзамин амиқ дарк намуданд ки маҳз рушди соҳаи пахтакорӣ аз истеҳсоли чигити тухмии аълосифат вобаста мебошад. аз ин рӯ парвариши қитъаҳои пахтаро вобаста ба маслиҳати олимону мутахассисони соҳа ва риояи талаботи қоидаҳои агротехникаи парвариши пахта ба роҳ монда, натиҷаҳои назаррас ба даст оварданд.